салому дуруд ба ҳар як обуначии канали Тавозуни ҳақиқат. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам. имрӯз бо хости худованд якчанд хобҳои дигара таъбир мекунем. манучер сайфо нависондаанд: ман занам, ҳомилаюм, тиллои бисёр ёфтам, ду чалаи нигиндор гирифтам, дар даст кардам. чӣ маъно дорад? илтимос гӯед. тилло дар хоби зан нишонаи хурсандӣ, молу мулки илоҳӣ ва рафъ гардидану ғаму ташвиш аст. мард агар тилло хобу бинад, нишонаи мусибати фалокат, ғаму андӯҳ ва зиёну зарар аст. агар шахсе дар хобатон ба шумо тилло диҳад ё тилло ёбед, дороии худро аз даст медиҳед. об кардани тилло дар хоб шаҳодати он аст, ки бо сабаби амалҳои ношоиста муноқиша сар мезанад. заргарро хоб дидан далолат аз вохӯрӣ бо шахси фиребгар ва қаллоб аст. хонаи аз ғишти тиллоӣ сохташуда дар хоб маънои онро дорад, ки дар хона сӯхтор сар мезанад. шаҳр агар нафаре дар хобаш ба ягон шаҳр ворид гардад, аз он чизе ки метарсид раҳо меёбад. дар хоб дидани шаҳри вайронаву валангор нишонаи он аст, ки дину имони сокинони ин шаҳр заиф гашта аз неъматҳои дунёӣ бенасиб мемонанд. баъзе уламо баронанд, ки дидани шаҳри вайрона дар хоб аз марги олимони номдоре дарак медиҳад. тоҷ дар хоби мард нишонаи ба иззату икром расиданро дораду дар хоби зан аз шавҳар карданаш дарак медиҳад. шамол дар аксари ҳолатҳо шамол аз азобу кулфат ва бадбахтӣ ишора мекунад. агар дар хоб шамол деворҳоро чаппа карда, одамону ҷонваронро ва зарфу ашёҳоро мебурда бошад, пас бадбахтии калон ба сари мардум меояд. рафту шамол аз ҷониби бароятон шинос мевазида бошад, нишонаи хабарҳои нек аст. шамоли хокбориш ҷангро пешгӯӣ мекунад.